Assalomu alaykum hamvatanoni азиз, салом ба кулли подписчикони канали Автомобил Теҷа ки рӯзатон бахайр подписчикони азиз. Ҳатман бидурӯя дуна лайки бепула биза, подписатсияро фаромӯш накунед, зангулачаи канал авседамон ки ҳар рӯз аз наворҳои мо бохабар бошед ва аз шумо як хоҳиш тиллоӣ то охира навора тамошо кунед ва меҳнати моро қадрдонӣ карда як дуна лайки бепула подписатсияро фаромӯш накунед ва чӣ тавре реклама мекунем, мошини фурӯшӣ дорем, чӣ таҷҳизоти фурӯшӣ дорем, ина номери ватсапмон нашуд реклама. Дӯстони азиз, BMW 5 серияс ёфтем, соли 1998, мотор 2.5, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Хуҷанд мебошад. ҷои сомгирӣ 33500 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидурӯед занг бизанед, бо қайдом муомила мекарда соҳибаш. Дӯстони азиз, Opel Astra G ёфтем, соли 1998, мотор 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сомгирӣ 49000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидурӯед занг бизанед, бо қайдом муомила мекарда соҳибаш. Краска талаб нест, 4 диска валон дорад. Дӯстони азиз, ВАЗ 21 015 ёфтем, чиста барои пацанои ёш, соли 2001, мотор 1.5, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Бохтар мебошад. ҷои сомгирӣ 16000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидурӯед занг бизанед, бо қайдом муомила мекунад. Краска талаб нест, салонаш бадам нест, 4 баллони нав дорад, ҳуҷҷаташ бучидагист. Дӯстони азиз, ВАЗ 2107 ёфтем, соли 2000, мотор 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сомгирӣ 9000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидурӯед занг бизанед, бо қайдом муомила мекунад соҳибаш. Краска талаб нест, ҳуҷҷаташ хеле бучидагист, ҳуҷҷати солимаш. Дӯстони азиз, ВАЗ 2199 ёфтем, соли 2003, мотор 1.5, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Ҳизор мебошад. ҷои сомгирӣ 16000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидурӯед занг бизанед.